ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 180 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тӯсинзода, дуюм микрорайон. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 80 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб Садик роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сорочна фурӯхта мешавад. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 265 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. якхонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 265 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 5 ошонага. хона дар наздикии мактаб Садик бозор стадион дар наздикиш аст. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 91 микрорайон. 4 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад.
گردش محکم است. ریموت خونه ها زمانوی، همه خونه ها یور ریمونت. خونه رو نه سوختگیان سراچ نه فروخته می شود. خونه در نزدیکی مکتب، صدیق، بانلیسا، روی کلون در نزدیکیش است. نرخش 1,100,000 سومون. کسی خریدار نیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. دوستان عزیز، ویدیوی ما با آخر رسید. اگر شما لایک مونده نباشین برای دستگیری کردن ما در ویدیو لایک مونید و فکراتون حتما در کامنتاریا نویسین. در ویدیو آینده ایکجا خانه فروشی، کوارتیروی فروشی را پیشکش شما کنیم. شما حتما فکراتون در کامنتار نویسین. ما فکرات شما را میخونیم. ایکجایی که شما گفتین ما همونجا دسترس میکنیم، پیشکشی شما میگردونیم. شما ما را دستگیری کنین، در ویدیو لایک مونین، ویدیو را پدیلیت سکنین. بهترین کامنتار نویسن فراموش نکنید دوستان عزیز. خیلی دوستان عزیز، همه کسی سلامت باشین. الله نگهبانی همه شما باشد. خیلی دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده. خیلی